салому алайкум, тамошобинони азиз. мо имрӯз ба шумо тарзи тайёр намудани тӯпакашакро нишон медиҳем. Ба мо лозим мешавад як дона тухм, камтар намак, об ва мо золаро ҳамин хел тунук мекунем ва озин буриданашро ба шумо нишон медиҳам. Мана ин хел ғавс орд мечошем барои пеш аз буриданамон. пеш аз буридан золаро мо манин хел дар чӯбак мепечонем. Сипас боз камтар орд мекунем барои начаспиданаш. боз мана ин хел золаи мо барои буридан омода шуд ва онро ҳозир мебурем. инак мо золаамонро буридем ва ҳозир даста мекунем. ба забони тоҷикии худамон ҳамин хел мегӯянд. мана ба монанди ҳамин гуна мо даста мегирем. мана ин хел мо даста мегирем. инак азизон золаи мо тайёр шуд. чӣ тавре ки мебинед онро даста задем. анакнун ҳозир мо тарзи дар об чӣ хел партофтанашро нишон медиҳем. обро рехтем. пеш аз ҳама лӯбию нахӯтамонро меандозем. барое ки чӣ тавре мо ҳамамон медонем инҳо дер тайёр мешаванд меандозем. сипас баъд гӯшт, пиёз, чизҳои лозимаро бо якҷоя мекунем. мана инак азизон чӣ тавре ки мебинед мо пиёз, картошка, гӯшт ҳама чизашро якҷоя кардем ва камтарак аловашро пас такак мемонему ҷӯшад. ҳамаи ин чизҳо ки тайёр шуд баъд мо тӯпаамонро меандозем. инак тамошобинони гиромӣ ба мо боз лозим мешавад райҳони қоқ, пудинаи қоқ, инчунин лавлои лист. инҳоро ҳамашро якҷоя омехта мекунем. мана чӣ тавре ки шумо дидед ҳама инро омехта кардем. пеш аз тӯпаамонро андохтан бояд инро мепошем. камтарак ки ҷӯшид дарав тӯпаамонро меандозем, якҷоя мекунем. инак азизон ҳозир мо тӯпаамонро меандозем. обамон камтар ҷӯш биёяд. инак азизон пеш аз тӯпаамонро бардоштан мо чизе ки партофта будем дар дарунашон картошка, лӯби, нахӯд ҳама инҳоро мана мегирем. баъд тӯпаамонро меандозем. мана ин хел бо қошиқи чӯбӣ мекӯбем то ки ба ҳамдигар начаспанд. ба муддати 5 дақиқа меҷӯшонем. сипас дар тавоқи чӯбӣ мебардорем. мо тӯпакашакамро дар тавоқи чӯбӣ кашидем. ҳозир бар рӯяш кабутӣ мечошем. инак кабутиро ҳам чошидем. марҳамат дӯстон, обу нашавед то ки аз хӯрокҳои болаззати модари Сумайя дер намонед. хайр, то боздид.